Toyota Camry соли барориш 2011 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Шумо нам? Ман ин намуд аз қафои мошин. Қурутои зӯрӣ? Ҳоли ҳозир реклама мекунем қурути хушрӯ кида. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат. Ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, пробег. Мефаҳмем. 145 000 километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолатош хуб. Мотор 2.5, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4, газаш Евро 4. Расход чандта? 12 литр бензин киди. Расходаш бензин киди 12 литр, газ киди чи? Газ киди ҳам хеле намедонам. Газу бензин 12 литр ба 100 километр гуфтозян 12-13 литр ба. Ман ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Ёдовар мешим ҳуҷҷатош як солина, нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 562 37 77. Lexus RX 400 соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин ҳуҷҷатош то моҳи ноябр, оинаҳои сиёҳшишаш қариби як сол не, то моҳи июни соли 2022. Сиёҳшиша рӯзи душанбе. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, пробег. Ҳозир пробегаш ҳам мебинем. 221 000 километр пробег дӯстон. Ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожаный, боз сиденья лифт. Боз инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана. Мотор 4, сӯзишвориш бензин дӯстон, мотораш гибрид мана. Расходаш 8 литр дохили шаҳр будааст. Ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, равғаношам нави баҳс кардагӣ мана. Моҳи сентябранда, охири сентябранда. Нархи мошин 140 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 742 00 68 110 303 400. Kia K5 соли барориш 2011 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин мана. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат. Ин мултирол, рӯлош лифт. Ҳай пробегша мефаҳмем дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 234 ҳазор километр пробег. Мотор 2, сӯзишвориш газ будааст дӯстон. Расход чанд? Расходаш дохили шаҳр 11-12 литр дӯстон. Берун аз шаҳр бо камтар 9 литр 10 литр бе 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 103 21 01. Opel Astra G соли барориш 98. Намуди берунаи мошин. Ин элеганс нависаги, комплектатсияш элеганс дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Кондиционерош кор мекунад, на? Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш автомат, кондиционерош кор мекунад, инҷа USB плеер дорад. Пробег 141 ҳазор километр пробег дӯстон, мана. Пробегошам оригинал. Мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ киди 75 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 894 20 00. Opel Ashke соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. 2 моҳ пеш аз вагон фаровардагӣ дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин ҳуҷҷатош мана як сол на ҳам иҷозати махсус, ҳам санҷиши техникӣ як сол надорад. Иҷозати махсусаш ҳамин ба кабинкаҳои қафою оини қафош буд дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. 4 парктроник дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, CD плеер дорад, ду сиденияи пеш обогрев сидений, центр замок, режими спорташ ҳаст, мультирӯл, рӯлош лифт, сиденияш алькантара будааст. Пробегаш 242 ҳазор километр дорад. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Шторкаҳои қафош махсус таъкид кардааст, ки сиденияш алькантара гӯед гуфте, сиденияш алькантара буда. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чанд? Расходаш 9 литр ба 100 километр мегардад. 9 литр не, 8 литр ким бу? 8 литр буда. 8 литр. Ин ҳолати мотори мошин. Скорзе, турбо, турбо. Турбо шуд. Нархи мошин 68 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 889 92 58.